Эй банда, аз он рӯзе ки мурданро ба чашми худ аён бинӣ, зи чашми пурхуморат оби ҳасратро равон бинӣ. Агар ту симу зар дорӣ, ба пахта об чаконандат, ба ҳалқат меравад ё на, ту онро дар гумон бинӣ. Ба айвони лаҳд хуфта ба ҳоли хеш мегирӣ, кафан печида дар гардан чумору каждумон бинӣ. Агар рӯҳат кунад парвозу ояд ҷониби хона, тамоми молу амволат ба дасти дигарон бинӣ. Ҳамон шоҳе ки дар қасраш ҳазорон посбоне дошт, пас аз мурдан ту дар гӯраш ду дона устухон бинӣ. Ҳамон хайре ки мекардӣ ба дасти худ дар ин олам, ба фардои қиёмат дар сари худ соябон бинӣ. Бале, молу амволи дунё насибат шавад, аммо ғанимат шумор. Ҳамон хайре ки мекардӣ ба дасти худ дар ин олам, ба фардои қиёмат дар сари худ соябон бинӣ.